салом ба кулли ҳаводорони футболи тоҷик. шаҳри даври 14 чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якумро дар нашри навбатии барномаи фат пайгир бошед. ёдовар мешавем ки сарпарасти барномаи мо ширкати тенниси аст. моро тамошо кунед. аз 6 бозии даври 14 чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум танҳо 3 тоаш баргузор шуд. 3 бозии дигар бо сабабҳои гуногун барпо нагардид. масалан ҳамагон бозии ҳосилот ва барқчиро мунтазир буданд ки рақобати мазкур бо сабаби иштироки футболбозони мунтахаби 16-солаҳои кишвар дар мусобиқаи байналмилалии гиромидошти хотираи собиқ президенти федератсияи футболи ӯзбекистон Мираброр Усмонов баргузор нагардид. ҳайати бозингарони дастаи барқчиро қариб ҳамагӣ футболбозони 16-солаҳои кишвар ташкил медиҳанд. аз ин рӯ бозии мазкур ба таъхир гузошта шуд, чун одат футболбозони 16-солаи мо дар ин мусобиқа дар ҳар саи бозии баргузор кардаашон ба шикаст дучор шуданд. хулас ба андешаи ман ҳосилот аз 3 имтиёз хафо мондааст. бозии дастаҳои саратчӣ Сарои Камар ва Куктошу Моҳир низ бо сабаби иштироки дастаҳои Куктош ва Сарои Камар дар мусобиқаи ҷоми Тоҷикистон мавқуф шуд. хулас 3 бозие ки баргузор гардид, ин рақобати дастаҳои Гулистон Паншер, Ҳулбук Динамо ва Душанбеу Ваҳдат буд ки ҳар саи бозиҳо бо баҳои мухлисон хеле шадид сурат гирифт. ҷадвали мусобиқаи мазкур ҳоло дар ҳолати як нав саргаргумӣ қарор дорад, чун баъзе дастаҳо ҳоло аз дигарон дубозигӣ кам доранд ва баъзе дигараш яктоӣ нисбати дигарон бозии кам карданд. Куктош бар замми он ки ҳоло аз аксарияти дастаҳо як бозии кам дорад, ҳамон дар садри ҷадвал аст. аз бозиҳои мавқуфшуда ҳамин бегоҳ Куктош бояд бо дастаи Моҳир рӯбарӯ мешуд ки гумонам Куктош дар ин рақобат аз 3 имтиёз бенасиб нахоҳад монд. ҳосилот низ дар қатори Куктош аз дигарон як бозии кам дорад ва сабабашро гуфтем ки чаро рақобати даври 14 худро муқобили барқчӣ барпо накарданд. хулас қарор аст дар наздиктарин фурсат ин бозӣ низ баргузор шавад. ба андешаи ман ин бархурд низ мавқеи ҳосилотро дар ҷадвал иваз нахоҳад кард ва баръакс аз 3 имтиёзи лозима футболбозони фархорӣ баҳра хоҳанд бурд. ана бозии Саратчӣ ва Сарои Камар ба қавле сахт мешавад. ин бозӣ ҳам сабаби баргузор нашуданашро гуфтем, аммо Сарои Камар ки ҳоло дар авҷи шӯҳрат қарор дораду барои устувор кардани мавқеи худ дар чоргонаи аввал кӯшиши беандоза мекунад, ҳеҷ гоҳ иҷозат нахоҳад дод ки як дастаи миёнаҳоли чемпионат дар мисоли Сарҳадчӣ 3 имтиёзи лозимаро аз онҳо рабояд. бозии дастаҳои Гулистон ва Панчер дар шимоли кишвар барпо шуд ва меҳмонон дар ин рақобат ба дастаи Гулистон шонс надоданд то ҳадиаққал ҳисоби бозиро баробар намоянд. ҳулбук ҳоло ҳам дар вартаи нокомиҳо қарор дорад ва дар миёнаи мавсим яку якбора рӯ ба таназзул ниҳодани даста сабаб шуд то марҳилаи нокомиҳо ҳоло ҳам хотима наёбад. динамо бо касби таҷрибаи зиёд дар мусобиқаҳои байналмилалӣ бо ҳайати мунтахаб муқобили ҳулбук бозии арзанда нишон доданд. хулас бар замми баргузор нашудани 50% бозиҳои давр ҳамкорони мо ҳамоно даври мазкурро пайгирӣ карданд ки дар ин нашри барнома фарохтар ҳарф мезанем. рақобати ду дастаи ба қавле сусти чемпионат Душанбеи Душанбе ва Ваҳдати шаҳри Ваҳдат он гуна баргузор шуд ки интизориашро надоштем. шикастҳои охири дастаи Душанбе аз дастаҳои миёнаҳол моро ба он бовар мекунанд ки муқобили Ваҳдат низ ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ мешаванд ва дастаи Ваҳдатӣ низ ки ҳоло дар охирин хонаи ҷадвал аст, ақаллан дар ин бозӣ кӯшиш мекунад то андаке мавқеи худро тағйир бидиҳад. бозӣ дар аввал хеле суръати баланд дошт ва мухлисон шоҳиди чандин фурсатҳои аҷибе гардиданд. дастаи Душанбе аллакай дар дақиқаи 21 бозӣ ба задани гол шурӯъ карданд ва ҳуҷумҳои пайдарпайи онҳо маҷбур кард то ваҳдатиҳо ба қавле ба ақибгоҳ ба пуррагӣ баргарданд. ҳамин дар хатти дифоъ нишастани дастаи Ваҳдат ба он оварда расонид ки бозингарони Душанбе зуд ба ҳуҷум гузаранд ва шумораи голҳояшро зиёд намоянд. дар қисми дуюми бозӣ футболбозони Ваҳдат як нав бедор шуданд, вале ин бедорӣ ғайри беҳтар кардани омори инфиродии як футболбоз дигар ҳеҷ суде надошт. бозиро тамошо кунед ва хулоса бароред. дар даври 14 чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум яке аз бозии сергол бо иштироки дастаҳои Душанбеи пойтахт ва Ваҳдати шаҳри Ваҳдат иттифоқ афтод. вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир гардид ва бо пирӯзии дастаи Душанбегӣ анҷом ёфт.
аз дақиқаҳои аввал бозии баробари ҳарду даста ба чашм мерасид. Чӣ аз лиҳози идоракунии тӯб ва ё чӣ аз лиҳози ҳолатҳои голзанӣ қариб рақобати баробари тимҳо ба назар мерасид. имконияти 100% голзаниро ҳарду даста пайдо месохтанд, аммо дар лаҳзаҳои охир ҳамлагарони дастаҳо аз ин имконияти доштаашон наметавонистанд самаранок истифода баранд. дар 20 дақиқаи сипаришуда ҳарчанд мавқеят барои ҳарду даста ба вуҷуд меомад, аммо ҳисоби вохӯрӣ кушода нашуд. баъдан тими Душанбе дар дақиқаи 21 баъди партофти Шахир Нуров ва зарбаи нишонраси Раҳмон Раҳмонов ба пеш баромад. шогирдони Карим Тошпулодов баъди сипарӣ шудани 3 дақиқа, аниқтараш дар дақиқаи 24 боз ба задани голи навбатӣ даст ёфтанд. баъди партофти тӯб аз канори майдон Шахир Нуров ин навбат бо сар тӯбро вориди дарвоза сохт. баъди 2 голи сардодаашон меҳмонон якам ба худ омаданд ва ҳуҷумҳои худро созмон доданд. яке аз ҳамлаҳои тими меҳмонон бо таъини зарбаи ҷаримавии 11-метра анҷом пазируфт. аз ин имконияти доштаашон ин навбат сарвони даста натавонист истифода намояд. баъди зарбаи анҷомдодааш дарвозабон тӯбро бемушкилӣ ба даст гирифт. ҳарчанд имкониятҳо боз ҳам дар пайти мазкур ба вуҷуд омад, аммо бо ҳамин ҳисоб қисми аввал анҷом ёфт. дар қисмати дуюм мо 2 голи дигарро шоҳид гардидем. ҳолатҳои қоидавайронкунӣ дар ин бозӣ зиёд ба амал меомад, ки довар низ чандин аз футболбозонро бо корти зард муҷозот кард. дар дақиқаи 61 баъди қоидавайронкунӣ нисбат ба меҳмонон футболбози дастаи Ваҳдат Некрус Шукуров бо зарбаи ҳадафраси худ ҳисоби бозиро 2-1 намуд. ҳарчанд шогирдони Исроил Идиев кӯшиш намуданд то ҳадди ақал як имтиёзро ба даст биёранд, аммо ба ин муваффақ нашуданд. дар даҳаи охир аниқтараш дар дақиқаи 81 баъди қоидавайронкунӣ дар дохили ҷаримагоҳи меҳмонон довари марказ ба зарбаи пеналтӣ ишора намуд ва аз ин ҳолати хуби голзанӣ Анушервон Наврӯзов бидуни иштибоҳ ба задани гол даст ёфта ҳисоби бозиро 3-1 ба суди дастаи худ намуд. дар идомаи рақобат низ меҳмонон ҳарчанд имконият ба вуҷуд меоварданд, аммо бидуни ягон натиҷаи мусбӣ баъди 4 дақиқаи иловакардаи довар рақобати дастаҳо анҷом ёфт. беҳтарин бозингари ин рақобат Шахир Нуров бо 1 гол ва 1 партофти головар беҳтарин бозингари ин рақобат дониста шуд. дастаи Ваҳдат бо 2 имтиёзи ба дастовардааш то ба ҳол дар таххонаи ҷадвал қарор дорад ва бошгоҳи Душанбе бошад 15 имтиёзро дар хазинаи дастаашон ворид сохтанд. бозиҳои дигари даври мазкур ба таври зайл сурат гирифтанд. дастаи Гулистон дар майдони худ аз дастаи Панҷшер бо ҳисоби калон шикаст хӯрд. футболбозони дастаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба дарвозаи дастаи Гулистон 4 гол заданд, ки ба ин 4 гол футболбозони дастаи шимоли кишвар танҳо бо 1 гол ҷавоб гардониданд. бозии дастаҳои Ҳулбук ва Динамо низ хеле ҷолиб паси сар шуд. шогирдони Алдин Турдиев дар сафар ба задани 5 гол даст ёфтанд ва ин ҳам дар ҳолест, ки дастаи Восегӣ танҳо бо 1 гол ҷавоб гардонид. Душанбе Ваҳдатро бо ҳисоби 3-1 шикаст дод ва бозиҳои дигар аз қабили Кӯктошу Моҳир, Сарачиву Саройкамар ва Барчиву Ҳосилот бо сабабҳои дар боло зикр гардида ба таъхир афтоданд. ҷадвали умумии мусобиқа ҳоло дар ҳолати сардаргумӣ аст. аксарияти дастаҳо ҳатто дутои бозиҳои мавқуфшуда доранд, вале барои аксарияти дастаҳо кам доштани бозӣ кӯмаке нахоҳад кард. Кӯктош бо 1 бозии кам ҳоло ҳам бо 35 имтиёз дар садри ҷадвал аст ва Ҳосилот низ бо 1 бозии кам бо 34 хол дар мавқеи дуюм қарор дорад. Динамо, ки рӯзҳои охир ба як дастаи пурқувват табдил ёфтааст, ҳоло бо 31 имтиёз дар хонаи сеюм қарор дорад. Саройкамар бошад бо ба даст овардани 21 имтиёз ҳоло дар мавқеи чорум аст. дастаҳои Сарачи ва Ваҳдати шаҳри Ваҳдат ҳамчун дастаҳои аутсайдери мусобиқа дар хонаҳои охиранд, вале дастаи Ваҳдат нисбати Сарачи ҳоло аҳволаш тамоман бад аст. онҳо бо ҳамон 2 имтиёзи ба қавли қадима дар таҳхонаи ҷадвал қарор доранд. бозиҳои ояндаи мусобиқаи мазкур, яъне даври 15-уми чемпионат, ба мо бозиҳои ҷолиберо пеш хоҳад овард. марказитарин рақобати даври оянда ин дидори дастаҳои Саройкамар ва Кӯктош хоҳад буд. Кӯктоши шикастнопазир муқобили дастаи хушсалиқаи чемпионат, ки 7-8 даври охир ба шикаст мувоҷеҳ нашудааст. рақобат дар ноҳияи 5 баргузор мешавад. Ваҳдат дар майдони худ Гулистонро қабул мекунад ва Моҳир бошад Душанбеи Душанберо. бозии дастаҳои Динамо ва Барчи дар майдони Спитамени худ Спартак баргузор мешавад. Ҳулбуки
ки восе ба меҳмонии панҷшаҳри Румӣ меравад. Дербии ҷануб бо иштироки ҳосилот ва сарҳадчӣ дар ноҳияи Фарход сурат мегирад. дар рӯйхати нишонзанҳои чемпионат барди даври 14-ум ягон тағйироти ҷиддӣ ба назар намерасад. ҳоло ҳам Муҳсин Рустамзода, футболбози дастаи Гулистон, бо 16 гол дар мавқеи аввали рӯйхат қарор дорад. Футболбози дастаи Куктош Азизбек Султонов бошад бо 15 гол дар мавқеи дуюм ва Худоидод Узоқов аз ҳамин даста бо 12 гол дар мавқеи сеюми рӯйхати мазкур қарор дорад. Футболбози дастаи Барқчӣ Масрур Ғафуров бошад бо 11 гол мавқеи чорумро ишғол кардааст ва футболбози Динамо Сунатулло Азизов ҳоло ҳозир бо 10 гол дар мавқеи панҷуми ҷадвал қарор дорад. бозӣ бо мухлисон он қадар ҷолиб сипарӣ намешавад. мо ин навбат шарти бозиро сабук кардем, вале аз 140 нафаре ки пешгӯӣ карданд танҳо як нафар пешгӯӣ дуруст кард тамом. ин нафар бо исми ғолибшоҳи Абдулҳакимзод буд ки бозии дастаҳои Душанбе ва Ваҳдатро ҳисоби дуруст пешгӯӣ кард. аз инро мо тариқи шабакаҳои маҷозӣ бо ӯ робита кардем ва умедворем ки рӯзҳои наздик тӯҳфаро супорида ба шумо нишон медиҳем. он қадар мушкил нест. аз 6 бозӣ танҳо як бозиро ҳисоби дуруст намоед ва соҳиби туби футболии ба истилоҳ оригинал аз ҷониби сарпарасти барнома ширкати теннисӣ гардед. мо дар дохили барнома бозиҳои ояндаро бароятон пешкаш мекунем. ин шаҳри даври 14-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи якум буд. бо шумо Фирдавси хурсанд буд. то даври оянда шоду пирӯз бошед. хайр.